ана дӯстони азиз айни ҳол мо дар кушодашавӣ 7 ахтар яъне стоматолог диляҷон ман навака доктор шида омадани будам инаҷа қидагим камера кестам чӣ гуфтани хайнами 7 ахтар лекин зуд варкумада хориҷ замонавӣ тамоми таҷҳизот ина нигоҳ қана ассалом хейр ассалом чӣ шумо раҳмат шуморо мо ҷо дидам бигзар натонум метавонам эйрананги кавсиё пошаша стоматолог ташкилиёро история кунам одамои рӯзадорда ташкилиёро история кун как раз вақти рӯзашикоиш 20 минут пас иншоалло ки мо шуморо мехирем Oh, agar kahram dihi